салому дуриди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсан аз тозатарин хабарҳои пуровозаи варзиш шиносатон мекунад. Рафтем. пешорӯи як аз идомаи рақобатҳои Лигаи Чемпионҳо маҳрум шудани бозигарони ба қавли рақамҳои як имшаб низ умеди нисфи мухлисони футболи дунё канда шуд. Мессиро бо Барселонааш дар назар дорам. имшаб шоҳиди як ҳодисаи таърихии дигар шудам. Як мухлиси ашадии дастаи Реал ҳамин қадар ба дастаи Барселона мухлисӣ кард ки ба дастаи худаш накарда буд. Роналд Куман имшаб ба ҳама исбот кард ки Барселонаи феълии вай беҳтар аз Барселонаи дилхоҳ мураббиёи қаблӣ буд. Бовар кунед имшаб Барселона ПСЖ-и ба қавли воҳимаро куштан як су, ҳатто хурдаш бигӯем мешавад. инҷо мушкилии асосӣ шӯрбахтиашон буду бас. агар бовар мекунед ё не, баландтарин нишондоди идораи туб аз ҷониби каталониҳо 72/28% буд. бо ин нишондод шояд Барселона муқобили ҳосилоти фархор бозӣ намояд. зарбаҳои пайдарпай, пеналтиро иҷро карда натавонистани Месси, ду фурсати ба қавли 100%-и Усмон Дембеле ва ба назар нарасидани ба гуфти худ ситораҳои дурахшони дастаи Парижӣ ин натиҷаи бозист. агар 50% фурсатҳои Барселона гол мешуд, бовар кунед ПСЖ камаш бо ҳисоби 6-1 бозиро мебохт. вале ҳамон 4 голи бозии қаблӣ андак гуфти бобои ман шасти бачаҳои Каталонияро гардонд, вагарна таърихи мавсими 2017 такрор мешуд. аз сармураббии дастаи ПСЖ Маурисио Почеттино рости гап дилам монд. ӯ дирӯз Неймарро бо Мессиу Роналдо баробар кард. на каму на зиёд, баробар. магар ин хеле мумкин аст ки дар клубҳои шабона айшу ишрат карда гардиву он сутуро дар қатори беҳтарин бозигарони дунё ҷой диҳанд. Месси дар ҳар бозӣ гол мезанад. Роналду низ бо ҳамин сину сол ба осмонҳо парвоз карда гол мезанад. ин Неймар чӣ кор кардааст охир? як умро себ дорад. Почеттино гуфтааст ки ПСЖ бошгоҳи бузург аст. мо оянда ҳатман бо Мбаппеу Неймар шартнома тамдид мекунем. дар 29-солагиаш аллакай Неймар дар сатҳи Роналдову Месси аст. Неймар ба ман Марадонаву Роналдиниро ёд меорад. ӯ он гунае бозӣ мекунад ки гӯё ту ба пояш часпида бошад. мо бо тамоми нерӯ кӯшиш мекунем ки ӯ дар даста боқӣ монад, гуфтааст Маурисио Почеттино. андешаи ман ин ки ӯ боқӣ мемонад, аммо аз майдон дида дар беҳтарин беморхонаҳои шаҳри Париж сайругашт карда мегардад. акнун хабарро бинед. сармураббии мунтахаби Уэлс Райан Гиггс дар 3 бозии ояндаи даста иштирок карда наметавонад. ӯ дар замони ҳамин бозиҳо дар зиндон адои ҷазо мекунад. сармураббии мунтахаби як мамлакат ба он хотир дар 3 бозӣ иштирок намекунад ки ҷиноят содир кардааст ва чанд муддат дар зиндон мемонад. ин ҳамон воқеаест ки рӯзи 1 ноябри соли гузашта дар асоси аризаи хонуми Райан Гиггс полисҳо ӯро ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд ва гуфта мешавад ки Райан Гиггс он рӯз дар як муноқиша бо хонуми худ ӯро латукуб кардааст ки ин боиси он гардидааст ки хонум ба полисҳо шикоят барад. дирӯз дар мурофиаи судии ӯ гуфта шуд ки муҳлати дар зиндон боқӣ мондани сармураббӣ то 1 май тамдид карда шуд. ин маънои онро дорад ки мунтахаби Уэлс дар ин муддат бозиҳои мавқуфгузоштаи худро зидди мунтахабҳои Мексика, Чехия ва Белгия бидуни сармураббӣ сипарӣ мекунад. гуфта мешавад ки вазифаи сармураббигиро дар набуди ӯ ёрдамчиаш Роберт Пейҷ бар уҳда мегирад. аҷиб, сармураббии мунтахаби як мамлакат дар зиндон аст ва баъдан баромада корашро давом медиҳад. як лижарони норвегӣ бо исми Петер Нортук 7 моҳ ба хотири маводи мухаддири кокаинро дар хона нигоҳ доштан ба зиндон равона шуд, вале ӯ дар беморхона адои ҷазо мекунад. Нортук чемпиони дукаратаи бозиҳои олимпист ва соли 2018 расман аз варзиш канор рафтанашро расонаӣ карда буд. тобистони соли гузашта полисҳо ӯро ҳангоми ҳаракат дар роҳ боздошт карданд ки дар ҳолати сархушӣ қарор дошт ва дар натиҷаи таҳқиқот аз хонаи ӯ маводи кокаин пайдо карданд. хулас ба ӯ 7 моҳи маҳрум аз озодӣ доданд ки дирӯз тибқи иттилоъ Нортук зимни як ариза аз мақомоти болоӣ хоҳиш кардааст ки ӯ дар ин муддат дар беморхонаи барои нашамандон табобат мегирад. ҷавоби аризаи ӯ ба нафъи ӯ ҳал шуд ва ӯ муддати 7 моҳ дар беморхона ҳам табобат мегирад, ҳам адои ҷазо мекунад. унҷо ӯ метавонад ки дар ҳавои тоза сайругашт намояд, телевизор тамошо намояд, муолиҷа кунад, хӯрокҳои хости дили худро бихӯрад, касе озораш надиҳад. инро дар мо мегӯям ба як тир ду нишон гирифтан.
номи Ҳамзат Чимаевро аз рейтинги рафтгарони UFC кур карданд ва ба ҷои ӯ исми рафтгари амрикоӣ Шон Бредиро навиштанд. ин дар ҳоле аст ки чанде пеш баъди ғолибияташ дар марҳилаи рақобатҳои UFC 259 Ҳамзат Чимаев ки аз мамлакати Шветсия баромад мекард аз ҷанбасти карьерааш дарак дод ва мухлисон чӣ ки ҳатто президенти UFC Дейна Уайтро ба ҳайрат овард. аз ин ақшаи шведии чеченитабор ғайри худ ҳеҷ кас огаҳ набуд ва гуфта мешавад ки Ҳамзат баъд аз таъсири баъди вируси корона ба саломатии ӯ ба хулосае омад ки аз рақобатҳои размӣ даст кашад. ёдовар мешавад ки токунун дар доираи рақобатҳои UFC ҳамагӣ 3 рақобати бидуни бох гузаронидааст, вале корномаи ӯ ҳамин тавр нотамом монд. бовар кунед агар ковид домони ӯро намекабид, пас мутмаинам ки баъди чанд соле исми ӯро дар мавқеи аввали радабандии мазкур медидем. аммо ҳар кас он чизро мебинад ки дар тақдираш навишта бошад. ниҳоятан эътироз ё худ аризаи шикоятии Рабиньо футболбози собиқи Реал кор надоду ӯро муҳлати 9 сол равонаи зиндон карданд. шумо ёд доред қазияи соли 2017ро ки футболбози бразилиёро дар асоси аризаи шикоятии як хонуми 23-солаи итолиёвие ки ба гуфтаи ӯ футболбоз нисбати номуси ӯ дастдарозӣ кардааст ба суд кашида буданд? собиқ футболбози мунтахаби Бразилияро ҳамон вақт ба 9 соли зиндон равона карда буданд. аммо ҷониби сафедкунандаи футболбоз ба суд аризаи шикоятӣ навишта буданд ки Рабиньо худро дар ин қазия бегуноҳ медонад. дар натиҷаи таҳқиқоти судӣ маълум гардид ки Фабиньо воқеан дар ин кор даст дорад ва 5 нафар аллакай ба сифати шоҳид зидди бразилӣ бархостанд. ин аст ки хулосаи ниҳоии мақомоти судӣ ӯро барои 9 сол пушти панҷара бурд. моҳи октябри ҳамин сол бошгоҳи Сантос расман аз қатъи шартномаи футболбозаш хабар дод ки Фабиньо баъди шартнома бо ин даста ҳамагӣ 6 рӯз кор карда буд. агар 3 соли қаблии паси сар кардаи Фабиньоро дар зиндон ба назар бигиранд, пас ӯ 6 соли дигар дохили қафас аст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.